мехостам ба ин рӯзи фархондаат табрикат гӯям. ҳарчанд ҳар рӯзи хуши мо барои ту беҳтарин лаҳзаҳои ҳаётат аст. боз фарзандони воломақомат яке аз рӯзҳои зебои баҳорро ба шумо бахшидааст. аз ин ҳиммати фарзандон меболиву хушҳол мешавӣ. охир ту олиҳимматӣ, модар. барои андак иқдоми фарзандат даст ба дуо мебардориву шукри ҳастиашонро мекунӣ. бубин навовариҳои фарзандонатро ва боз шукр намо ки ватани зебоямон шукуфонтар мегардаду шӯҳраи олам мешавад. имрӯз мо фарзандон фахр мекунем ки барои дидани ободии ватан ва табиати нотакрорамон дигарон аз зуриҳои дур ба мамлакати мо меоянд. яъне фарзандони содиқат мехоҳанд исбот намоянд ки сазовори номи туву ватани маҳбубашон бошанд. ватане ки ободии шукуфояш осудагии мост. оҳ модар, мехоҳам дар ситоишат чизе гӯям то баёнгари як лаҳза аз заҳматҳои кашидаат бошад. аммо бо ин ҳама бузургият қиёснопазирӣ, модар. ҳама вақт орзуманди рӯзи хуши мо будӣ ва ҳастӣ. мо низ фарзандон дар рӯзи муборак хоҳони тани сиҳати рӯҳи волида ва хотири ҷамъат ҳастем. ватан бо номи ту пайванд аст. аз ин рӯ сай дорем ин ҳарду ҳадияи парвардигорро арш гузорем.